ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо ки ҳаррӯза наврҳои моро тамошо мекунанд. дӯстон, як бори хуш омадед. дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. мошинои хуб, нархҳои дастрас. фақат навора бародар то охира тамошо кун, лайк зӯрра фаромӯш накун. бародарое ки меҳмонанд дар канали мо ҳатман обуна шавед ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастад. ба тариқи мо ватсап равон кунед мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон зинда бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза 1000 рубл баробар ба 172 сомонай. навори имрӯзаро ҳама каса сар мекунем. рафтем. ба бародари азиз, пеш эълони мошиноро сар кардан мехоҳам як эълони дигара ба саҳми шумо бирасонам. як бародар паспорт, мигратсионка, патент, пропискаша гум карда. рӯзи 25/05/2022 соати 23:10 дар шаҳри Новокузнецк. агар бародаро шумо ёфта бошед ин паспорта, метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва амира ба соҳибаш бирасонед. раҳмат ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. як мошини фурӯши мо ҳастад бародаро, Opel Astra F ки соли парвариши 95 солай. кузов седанай, объёма то боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша бензини газаи, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш. 1 сола техосмотр ҳаст, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд бародаро 23 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 133 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Nexi соли барориши 96 сол. объёма тор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошина бега састяниш созаи соҳибаш, сентр замок, пулқати, ойношай, гази бензин дора, пусидагӣ надора, документош бучидагай. фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. 13 000 сомон бародаро нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 75 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, беҳуда занг назанед. вақти хитоном мара беҳуда нагиред гуфтаи. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Nissan Maxima соли барориши 96 сол. объёма тор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш. ягон расход надора, мегирӣ ҳай мекунӣ, мегардӣ. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 23 000 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 133 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи бо муомилатора арзон мешавад. али шам мешавад гуфтаи ба ягон Opel нақс боша вариантҳо дошта бошед, занг занед, пешниҳод кунед, мебинем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Daiwon Nexi соли барориши 96 сол. объёма тор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошина мега ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, гази бензин ҳардаш кор мекунад. мошин ягон дард надора, срочно пул дар кунай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдатай 16 000 сомон нархш кадай бародаро соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 93 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи биё бин савдо бо мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориши 96 сол. объёма тор боша 1.6 литрай, кузофи хачбекай, сӯзишворӣ боша бензини холиай, коробкаш механикай. мошини тоза мега пусидагӣ варид вапше надора. мошини хубай ҳолаташ. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ несай соҳибаш. айни ҳол мошин дар шаҳри Кулобай 26 500 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 154 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи биё бин мошина ба нарх кун. ба телефон нарх кардан намешавад мақсад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra J соли барориши 99 сол. кузофи универсал. объёма тор боша 6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика.
ماشین در حالتی کاری قرار دارد، کنسنر دارد، 4 الکتروپاکت دیگر هم دارد. فروخته میشه. معلومات بیشتر نمی‌سازد. نیست برادران ماشین این حال در شهر کلوبه 36000 سوم نرخ شده که با روبل امروزی حساب کنیم 209000 روبل میشه. خریدار این قشفته با معاملات داره ارزون میکنیم شد. مرحمت برادرای ماشین خر برای معلومات ایلاوگی را به دست آوردن بر رقم در روی اکرام مراجعه کنین و معلومات ایلاوگی را خود صاحب ماشین دریافت کنید. تویوتا اوینسی سالی برآوریش 2007 سال. ابیو موتور باشه 1.8 لیتر. سوزشوری باشه بنزین گازی کاروبکش مکانیکی. ماشین در بهترین حالت قرار دارد، کمبودی نیست، فروخته میشه. ماشین در بوستون قرار دارد، 55000 سوم برادر رو نرخش کرده که با روبل امضای حساب کنیم 319000 روبل میشه. خریدار انیق مشافته معاملات را با ارزون میکنیم شد. مرحمت برادرای ماشین خر شخصانی خریدار میتونین بر رقم در روی اکرام مراجعه کنین و معلومات پرآوانیختر خود صاحب ماشین دریافت کنین. ВАЗ 21099 соли барориш 2004 сол. Кузов седан. Мотор 1.5 литр сӯзишворӣ боша. Бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дорад. Хадавоиш созай, салонаш тозай, балонашам созай, беринаш кор дорад. Антифриз хати гаштисай, 4 дарш пул хати афтай кор мекунад. Губкаватай, мотор, инжектор, чехолои навзадагай. فروخته میشه. ماشین این حال در شهر دوشنبه برادران 15000 سوم نرخش کرده که با روبل امضای حساب کنیم 87000 روبل میشه و خریدار انیق گشافته با معاملات را ارزان میکنیم شد. وریانت علیشیر هم هست افته داشته باشین، زنگ زنین، پیشنهاد کنین. برای معلومات ایلاوگی دوستان مرحمت رقم صاحب ماشین در روی اکران شما. ВАЗ 2112 соли барориш 2005 сол. Объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша газай, коробкаш механика. Мошин гуфтай соҳибаш айрӯи миллионай мегири, фақат ҳайш мекунӣ, тамом. Срочно фурӯхта мешавад, сум дар пулай. Мошина ин ҳол дар шаҳри Кулобай 16500 сом бародаро нархш кардай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 95000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед. مرحمت شخصانی خریدار برای معلوماتی پرآوانیختر رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما. اوپل استرا اف سالی برآوریش 1997 سال. کوزوفی хетчбек. объем мотор боша 6 литр бародаро, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره میگه صاحبش در همینجا زدگی پوسیدگی نداره. ماشین چشکیش همش 100% گفته فروخته میشه و ماشین این حال در شهر دوشنبه برادران 28000 سوم نرخش کرده صاحبش که با روبل امضای حساب کنیم 162000 روبل میشه. خریدار انیق باشافته مرحمت زنگ زنین. ماشین علیش همیشه و به یکم دوتی وریانت ها داشته باشین، پیشنهاد کنین. مرحمت شخصانی خریدار برای معلومات ایلاوگی رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما مرحمت زنگ زنین و ماشین خریداری کنین. دایوون اکسی سالی برآوریش 1996 سال. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. ماشین فتای краска میگه 4 балони нав дора, акклиматораш навай, документош 8 моҳи дига ҳастай, хадавоиш ҳам 80%. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе бародаро 14000 сомон нархш карда ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 81000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомилатора арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай уфтай, агар дошта бошин занг занин, пешниҳод кунин, мебинин. барои маълумоти иловагӣ бародарои мошинхар марҳамат рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Starex соли барруши 2004 сол. кузофи минивен. объем мотор бошад 9 литр, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. ماشین در حالت خوبه میگه صاحبش یگان کمبودی نداره. سرچنا پول در کارشده فروخته میشه. موتورش 100% کار میکنه. رمش برای کردگی نیست. فروخته میشه. قرار داره ماشین این حال در شهر نورک برادر 35000 سوم نرخش کرده صاحبش که با روبل امضا اگر حساب کنیم 203000 روبل میشه. خریدار انیق باشفته با معاملات داره ارزون میکنیم شه. وریانت علیشیرم هست افته اگر داشته باشین زنگ زنین، پیشنهاد کنین، میبینیم گپ زنان میکنیم. مرحمت برادرای ماشین خر برای معلوماتی پرآوانیختر رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما. اوپل استرا اف سالی برآوریش 1995 سال. کузофи универсал. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 7 моҳития ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ несай бародарон, мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 24500 сомон нарх шуда ҳисоб бошад ки бо рубли имрӯзӣ агар ҳисоб кунем 142000 рубл мешавад. харидор айни бошофта бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза наворҳои нав ба нав пешкаши шумо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.